салом рафиқон, имрӯзҳо футбол дар кишвари мо ба сатҳи нав меравад. иштирок ва имконияти бозӣ дар ҳар мусобиқаҳои байналмилалӣ як собиқаи хуб ва як қадам ба муваффақият аст. ҳоло ба бозингарони мо дар якҷоягӣ бо дастаҳои Ӯзбекистон ва Қирғизистон имкон аст ки ҷоми Осиё 2031-ро қабул кунанд. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитҳои худро интихоб карда, фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood пешниҳод мешавад. ссилкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. федератсияҳои футболи се кишвари Осиёи марказӣ ба қароре омадаанд ки барои мизбонии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё дархости муштарак ирсол кунанд. ҷоми Осиё ҳеҷ гоҳ дар Осиёи марказӣ баргузор нашуда аст. хабар медиҳад Федератсияи футболи Тоҷикистон. Президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ Рустам Эмомалӣ ҳанӯз дар конгресси КАФА дар соли 2023 хоҳиши пешниҳоди дархости муштарак барои баргузории ҷоми Осиёро изҳор намуда буданд. минтақаи Осиёи марказии мо дар таърихи худ ҳеҷ гоҳ қисми ниҳоии ҷоми Осиёро мизбонӣ накарда аст. ман фикр мекунам ки фурсат фаро расидааст. минтақаи моро дастаҳои хеле пурқувват намояндагӣ мекунанд ва бовар дорам ки ҳамроҳ бо кишварҳои бародари худ қисми ниҳоии ҷоми Осиёро дар сатҳи баланд баргузор хоҳем кард. ин ҳама иқдомҳо буданд ки мо ба нияти худ расидем. ҷоми Осиё як мусобиқаи муҳими футбол дар Осиё мебошад ки аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё ташкил карда мешавад. ин мусобиқа ҳар 4 сол як маротиба баргузор мегардад. дар мусобиқа дастаҳои миллии Осиё ширкат меварзанд. дастаҳои ҷавонони Тоҷикистон чанд маротиба ба мусобиқаҳои Осиё роҳ ёфтанд. барои мисол, дастаи Истиқлол яке аз дастаи пешгоми кишвар аст ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва осиёӣ ширкат варзидааст. чанде пеш натиҷаи бозии ин даста дар ҷоми АФК назаррас буд. мо бозингарони хуб ҳам дорем ки дар сатҳи байналмилалӣ худро арзанда муаррифӣ намудаанд. чунин бозингаронро дар симои Манучер Ҷалилов, Муҳаммадҷон Раҳимов ва Алишер Шукуров дидан мумкин аст. дар умум дастаи миллӣ барои мусобиқа ҳозиранд ва дар оянда ҷавобгӯ мешаванд то бештар талош варзанду иқтидори худро нишон диҳанд. мусобиқа пур аз ҳиссиёти бузург хоҳад буд, чун ин як имконияти бузург барои нишон додани маҳорат ва қобилияти даста ва инчунин илҳом бахшидани мухлисони футболи Тоҷикистон мешавад. хуб, инҷо бо шумо падруд мегӯем ва албатта интизори рӯйдоди бузург хоҳем шуд. хайр, то дидор.